ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 6 феврали соли 2025 навор кардам бари шумо. Навори имрӯзавон хулас дарози бад намеша, вақти зиёди шуморо намегирам. Ҳамагӣ 4.5 минут наворай бардоро. Касе ки ҳами канал да мақсад нав омаген меҳмон ҳастен, ҳатман лайкора бизанед бардоро. Да канал обуна мешем. Барои реклама марҳамат метавонем муроҷиат кунем дар наворҳои оянда. Хона, мошин, замин чизе ки боша эълонш мекунем бардоро. Ба ҳазур бошен. Хулас навори хубай. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски Акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Бардоро, якта маркази савдои фурӯшӣ, яъне ки магазини фурӯшӣ ба мо равон кардан акамон, ки мо имрӯз пешкашмо мегардонем дӯстон. Ин магазин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. Подвал дора дошёна гай. Ана 22 ба 11. Бародаро, рақамои дастӣ ва ҳам WhatsApp акамона мегмутон маҳшума дозӣ 900 90 81 58. Анайда дастия. WhatsAppш бошад 918 46 14 90. Марҳамат кен, о бари болода контейнер ҳаст, мақсад ура мегирем бардоро. Бардоро ҳоз як хонаи оддира мақсад 1.5-2 миллион сомонӣ гуфтесай. Акамон нархи магазина 1 миллион 950 000 сомонӣ мега. Ине ядар, ине байнда дар, бовна лавшда бовна дар. Ине ҷо подвал медрой. Ине ҷо лестница, подвал медрой, ине ядарш. Ине короче, ине дари диюм. Барои подвал дуромадан. Ине ҷои замини ҳами бари болои магазина контейнери времени ҷера мегири ҷа мемонӣ. Ине бо дар дора подвалай бари боло. Ине дар бо отдельный комната метавонӣ ки дукони гӯштиш кунӣ. Шам седар чорай. Халоса ине ҷа лестница дорем тами хамбина. Контейнер мегири. Ине институт ақафой. Ине ҷа дар дора, уҷа дар дора, уҷа бо дар дора. Бародаро, хай хитон диден ҳолати магазина состояниеша бад нест. Касе ки мақсад бига ма бизнес мекунам, ина марҳамат бародарҷон, чамаи хона гирифтан магазин гир бохвай. Ҷура ине ҷа институти бад воҳима мешад ай қафошина. Ине ҷура диди? ҳама ҳами замин ҳами института ҷа калон меша. Ана хулосаи кор ки ине ҷа ҷура ине дарвоза асини қафо ина 10 метр ҷо дорад ай қафо. Ҳама ине магазина ина. Ин магазини фурӯхтама 60 ин таи пол чорни ба подвал надора и майдай ба. И калона и подвали ям як чула ҷада. Бародаро, расидем ба анҷоми барнома. ҳаме акамон гуфтам магазини маро холӣ мон, мақсад дар YouTube канал. Агар ки шумо ҳам дошта бошен хона, мошин, замин чизе ки ҳаст, мисли ҳамин инсон бигем ки холӣ хонаи ма беста барои савдо кардан, марҳамат метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. Мисли ҳамин инсон мегирем, эълонтон мекунам. Сарбаланд хонабод бошед то наврҳои оянда. Паноҳтон ба худо дӯстон.